Ассалому алайкум, духтарако, созен хубен. Духтаро, ипекора бо нусхаи навша овардем, аҷоибот фасонак. Ба чанд та расцветкои дига шумо аз нишон метим. 3 метриш 380 сомонӣ. Нархи донаша касе оптовӣ мегира, бояд чи арзон мекунем. Доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон духтарако дорем. Хушроки материала бинем. Оранжевый цвет мепурсидем, набуд, тамом шуда буд, аллакай боз омад. Айни ҳол дорем. Касе харидор кардан мехоҳад, ба сабда нависед. Ина сабзи талха. Ишам ҳам хасвати хушрӯи необычный. Сангошам хачам. Буне фиолетовый. Фиолетовый фасонак духтаро нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯай. Ҳозир духтаро нархи ипек ҳар рӯз боло поён рафтеса, нархша қапида намешавад. Баъзе вақт мешавад 400, баъзе вақт мешавад 450. Ина каботи электрикам ҳаст духтаро. Мамурда. Ина цветам ҳам хеле хушрӯ необычный, ки нигоҳ кунед. Коричневый цвет бо дизайни нав, сер санг духтаро, то лабошона санг доран, аҳамияти анда. Донаи сангш рехтагӣ нест. Ягон гулаш санги лишний ёки кам надорад духтаро, бирӯзовишам хушрӯ будай. Ина духтарако сериша бинед чӣ хел хушрӯ. Гулои калона калонак хушрӯ дора. Не салатовишам хушрӯвак. Ина бардови духтаро. Сурхи хеле торики бадам нест, рӯшани бадам меона. Ай кабуд када будем ку? Ё дига ду намуд кабуд? Духтаро даҷа ду намуд кабуд буда, аҳамияти ендале. Духтарако баргакоро импрсидем, 380 сомон кадем. Ҳам 380 кадем, ҳам духтарако расцветкош бо ҳозир омадагиай, расцветкош тамом шуда буд. Купра ипеки тоза. Пад намете ягон чи намеша, ина коричневый цвет чам необычный цвет хушрӯ буда, бирӯзовишам не чӣ хушрӯ ка духтарако. На фиолетовый. Не фиолетовый шам не чӣ хушрӯ. Ай кабуди намуд буда, хато кардем духтарако. Хел кардем кабуди паст баланд омада, ки не як кабуди ҳам электрик необычный буда, ай гили пешинамон. Не сирхам ден чӣ хушрӯ кай баргак. 380 сомон духтарако бо фиолетовиш омада. Ҳам хислати необычный. Ака бобоҷон. Бия. Фиолетовиш бо духтаро. Хайр, хушкайсан салам хч. Ина духтарако бо ниглакорам светош кам мондай, касе успеть кард 380 сомон грандиозный акция дар ипек духтаро, фиолетовишам необычный. Гулошон хушрӯ, и дига гулай бо духтаро. Сеюм нусхаи гулора бировардем духтаро, се нусха шуда иҷа. Ҳамаш 380 сомон новинка духтарако. Не гразнорозовый мешад, а? Гразнорозовишам ҳам хеле хушрӯака, ира бин, вау.